салом дӯстони азиз, чӣ хел ки ба шумо маълум аст ма дар қишлоқам. нами хел видеоро берун сар кардем, ая меҳмонӣ омадастем. ами хел хостум камтарак, ами ҳавои имрӯз хеле ҳавои хуб буд. ирӯз 28 май 29 май нами хел рӯзи душанбе 29 март ҳамин хел дар роҳ омада истодем. инами кӯчамонаги дар ҳаминҷа калон шудагим. ами кӯчода гуфтам камтарак бо видео кунам. ҳамин хел кати кӯдако омадаистем, як ҷо рафта будем меҳмонӣ. ай хонаёчам бо омадаистем гашта. ҳамин хел бо ҳамин ҳавлияк мона дар афтобӣ гуфтам камтарак видео кунам. ва дар инҷа мехоҳем имрӯз самбусаи дегдонӣ кунем бо алафҳои баҳорӣ. раҳмат дӯстои азиз, дар видеои гузашта хеле гапҳои хуб навистед. баъдан одамое ки гапҳои гандам навистанд хафа намешавем. дар инҷо чам мекунам самбусаро ирӯз дар тандыр. ҳамин хел пиёзи сабзак ва гашнича инҷо чиндестай. айдри замин аллакай як-ду алафи баҳориро харида овардем гӯям ай бозор. мондагиша ами дури замини хумон гашничу пиёз чиндесе. хеле самбусаи бомаззаи фақат молчам тайёр мекунад. падарам буд, падарам бисёр тайёр мекард. падарам ки нестай, очам тайёр мекунад. ами хел ҳамин хелам қадар чиндем ва дар инҷа ами гулда қизиқам кард. завқам омад, гуфтам я видео кунам. мумкин дар вақти шукуфт бо видео мекунам ки чӣ хеле ранг боша. ман намедонам, ба фикрам сирхи ҷигарияй. ҳамин хел буд ҳавои тозаи хеле ҳавои беҳтарин шуд ирӯз. ами алафҳои чиндагиро шуштаста ёчам. катиам алафҳои харидагиро дар инҷа реза кардастем. испалоқ, алафи кӯҳӣ, дар инҷа хай хоҳарам тунук кардастем зуворара. фақат зуворара метунук мекунад, хеле хушро тунук мекунад барои мо. очам мегӯяд ки ҳамо тунук кунад. мо ай рӯғани гова овокадо мерезем. чӣ хеле ки ман дар видеои гузаштаам дорум самбуса. ино ман хеле мекунам. ай очам ёд гирифтагиам. ин хеле алафҳоро реза карда шидай. инҷаям тунук карда ин рӯғани овокадоги мереза. ва тоб метиҳам ами чира зуворара. камтар овозҳои кӯдакои мумкин бахшиш. барое ки ҳавои тозаро дидиам бисёр овоз мебароранд, бисёр баланд гап мезананд, баланд бозӣ мекунанд, даво тароқ парақ карда. ҳам хел мепечонад ба ҳамин шакл.
хай ҳастанд одамое ки намедонанд, бисёр одамо хай медонанд. ба касе ки видео махқул шуда бошад ҳатман падилитса кунед, хеле хурсанд мешавем ва аз ҳар як шумо миннатдорам ки моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. дигар ба он шахсоне дахл дорад ки ҳамеша моро дастгирӣ мекунанд ва ай касоне ки ман видеошонро тамошо намекунам, бахши зиёд интернет суста рафтум, ай ҳамата видеотонро тамошо мекунам. анаме хел то охирша омадай. ман уҷа бо чанд пиёз реза кард, ду пиёзи калона реза карданам, хел дар мобайнаму алафо ҳамроҳ кард. намихел мекунанд очамшон, хоҳарам фақат самбусарам хел мекунад. бисёр ҳар рӯз гирем қариб мекунад дар духовка. ва имрӯз очама гуфтем ки ман ваъда дода будам ба подписчикам ки қишлоқ рафтем дар тандур мекунем ҳамон самбусаи закасанои табакоча. намихел кард иншоалло ки бо гандум кӯвак ва чапоти мекунем пагаҳ. намедонам кайда мерасе видеои мо, ба фикрам дертар мераса, барое ки интернет хеле ва хеле суста. як видеоро мо дар муддати 4-5 соат мераса дар ютуб. намихел камтара гӯштам очам хост ки ҳамроҳ кунад, дар ҳар як ҳамон самбусаш 1-2 ҳамхели буридаи майда реза карда будоза. ҳамхеле мекадиям, фақат ҳамихел мекунам, бо алафам бикунам. яке бисёртарги ба гӯшт мекунам, гӯштдорак мекунам. ҳар ранги динангии мантӯи кадагимон мантӯмона просто ҳами гӯшташ, рӯғанаш ки бисёр буд, гӯшташ маълум нашид барои ҳамон як додам гуфти гӯштона мантӯтон ҳамаш пиёз буд. хеле бамаза буд, намедонам, аҳамият надодем. ҳамихел камтар намак кадочам пиёзаму алафора якҷоя мекунам. иҷода камтар равған андохта, равғани пахта ҳамихел якҷоя мекунам. бе ягон переправа, бе ягон чӣ гӯем. ва намихел гӯшта дар барашмон иҷозаовора хеле ки бурида буд. хоҳарам намихел тунук кадестай. дӯстои азиз, ба овозои кӯдако аҳамият надиҳед ва ё байни худтон барои чизе баҳс кардестен агар овоз рафтеста бошад. намихел бо ҳамин шакл тунук мекунем. мобайниша ҳами золара мобайниша камтар ғалзтар ва лавоша тунуктар мекунем гирдоша. ҳамин хел тунук мекунем. гулошам нобуд намешавад. ҳамин хел тайёр кардем ҳамаша. ва ҳамин хел ордое ки бо ор тунук карда будем хеле мешавонем ва дар инҷа
ҳамин хел мепечонем. ва ҳамин хел меандоза. се гӯшти меандоза ва бо ҳамин шакл хоҳарам шакли секунҷа печондистай ва учам дар иҷози мепечона. на чоркунҷаша мепечон. ҳамин хел хоҳарам печон. дар иҷозчамон гуфтам биё худат як бипечон ку. ва бо ҳамин шакл печондочамам. ва дар иҷа аллакай дегдон алову кардистай учам. ҳамин хел дегдон алову карда гучам. илтимос дӯстои азиз, гапҳои безеб нанависед. маҳқур набошад ба касе ҳамон гапи безеб навистанро дили як каса ранҷонанда тамошо накӯ. илтимос. мо да ҳамин чӣ маҳқул шуда видео кардистем. маҳқул набоша, илтимос ягон гапи безеботона нанависед. ҳамин хел дегдон сафед шуд. аллакай ёрам печонда шудай мондагиша хоҳарам дар иҷа. аллакай мечаспонем дар тандур. мечаспонучам. хел камтарак об мекунам ва мечаспонашонам. метавони якта якта часпонад, метавони дамо рафида гирифта ҳамаша якҷоя карда бичаспонад. ҳамин хел камтарак об зад. ҳамин хел рӯша маҳкам кард. ба муддати 25 дақиқа истод. тайёр шуд. гӯштдор бошад ним соат зиёд меистаяд, 40 дақиқа меистад. пиёзу гӯшт полни ҳамашам хеле бошад. алаф ки ҳастай дар алак тайёр шуд. ҳамин хел меканочам ба кафгир бигирем. ҳам тагиш сурух мешавад, ҳам болош. ҳамин хел хрустяши меоянд, сочни хрустяши. раҳмат дӯстони азиз, то видеои оянда. ҳамин хел резонак. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони ҳар яки шумо. хайр дӯстони азиз. ба ҳама иштиёи таом. то видеои оянда. дар паноҳи худо бошед.